Бай, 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 бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед шумо ана ин БМВ ча, ана ин БМВ чаи мо, БМВ ана кузови GC, панҷум серия, бародаро, соли 2022 сол, рестайлинг аст, бародарҷонои ман, Европа, тонировка, ҳуҷҷатҳои солона, нархи беҳтарин 333 ҳазор сом мемонем. 2022, ягон фаршалиш кардаги, бампершалиш кардаги нест, бародаро, ҳамаи заводской, оригинал аз худаш аст. Нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст мошинча, дискачоша бинед, бародаро, чӣ зеблаги аст худаш. Ба нарха, бародарҷонои ман, 370 ҳазор сом. Кадом доф ба фикрам мондаги дем, не, мошино 333 монда истодем, боз хушрӯ муомила дорад, бародаро. Харидоро метавонед биёед, аз наздик бинед, тамошо кунед, савдо кунед, гиред. Срочный фурӯхта мешавад. Ҳолаташ идеальный, xDrive 2.0 дизелӣ ҳаст, харидоро, бародаро, рестайлингаш бо дигар аст, бовар кунед. Ӯ простоиша мегиран, рестайлинг мекунан, эхтай мегиран, мекунан, ӯ, бародаро, там дига чита. Ин, бародарҷонои ман, аҷоибот аст. Ҳолати салончошам, салонаш латтагӣ аст, бародаро. Мошин барои ки Европа гуфтем, Европа аксарият латтагӣ мешаванд, бародаро. Сиденьячоша бинед, сиденьяш нехел М пакет даст бошам, М пакет аст. Щитокош лит 80 000 километр пробегати, бародаро. Щитокоша бинед, заводской щитоки худаш ҳами хел мешадин, барои ки 2022, рестайлинг, монитор дорад, кондиционерош ях, старт-стоп дорад, селекторчоша бинед, чӣ хушрак аст, инҷош хрустальный. Марҳамат, бародаро, нархи беҳтарин, срочный фурӯхта мешавад. Бай, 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 бай аст, ҳаст хер дору, бародаро, успеть кунед. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас, мошинаи беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай, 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 бай аст, бародарои ман. О, ана, бай, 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 ки пурсида истода буд BMW FC, бародаро, ана FC ча барои шумо срочный фурӯхта мешавад, бародарҷонои ман, нархи беҳтарин кардид. BMW FC соли 2013, Корея, 4 моҳ тонировка доштааст, ҳуҷҷатҳои солона, бародарҷоно, номерош падарка 010110, бародаро. Нархаш бошад агар 135 ҳазор истифода кардам, барои шумо срочный, бардаро, 129 ҳазор сомонӣ мемонем. Охири нарх, дигар арзон намешавад, истифода. Лекин М пакет аст, хушрак аст, бардаро. Нигоҳ кунед, чӣ хел бамперчо ахираш, бинед, чӣ хушрак аст. Салона ҳозир мебинед, бардарои ман, кондиционерош кор мекунад. Боз чӣ дорад? На, салони сиёҳ, кожаный салон, мотор 2.0 дизель, бесключевой доступ дошта бошад, сиденье лифт, память сидений, 2013 баридарашам. Ана як бор заводить мекунед, бардаро, пробег 215 ҳазор километр, чипаш нест, бардаро, заводить нашуд. Хуб, кондиционераш кор мекунад, обогрев сидений дорад, салончош хушрӯ, акустика Харман Кардон будааст, акустикаш Харман Кардон будааст, бардаро. Старт-стоп, автостоп, режим вождения дорад, бардарҷон. Ҳаст хер дорад, рӯчошам рӯи эмас, бардарҷон. Мошинша бай, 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 бай аст. 129 нархи беҳтарин, бардаро, ҳаракат кунед. Арзон аст, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас метавонед пайдо кунед, бардар. Дискачош неки хушрак даст, бардар. Абвесои М кати нест, ки ман пакет гуфтам, дар танҳо рулаш бурда М задаган. Аз хер дору, бардаро, варианти хуб аст, шанса аз даст нетед. Бардарҷоно, нигоҳ кунед, ана электромобилчиҳо хушрак, хушракоя аз ширкати Экокарс, бардарҷонои майна, Экокар TG. Хуб, ин мошинча, бардарҷоно, номаш GG будааст, бале, GG номаша гуфтам. Запас ходаш 650 километр будааст, соли 2024, моҳи 08 будааст, бардарҷонои ман. Ин мошин автовоз кати омадаги, пробеги нол кати будааст, бардаро. Балоно якбашам тоб мехӯрад. Баъд мегӯянд, ки парковка мекуниву хеле мошин яктарафа мебирояд, ки ҳамихел функсиям дорад, мегӯянд, ман намедонам, ҳамихел функсия доштааст. Ақибаша нигоҳ кунед, ранги бохӯна чӣ дорад, чӣ мегӯянд, бегущий строка аст, на хеле одамча гузаштааст. Дизайнаш яке необычный, хушрак аст, бардарҷони ман. GG будааст номаш, бардаро. Нархаш 240 ҳазор сомон. Дарош без рамка, неки салонаш кушодаша нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст салонаш, бардаро. Салонаш беҳад кушода, ки хушрак аст. Ин мошинча неки ба ман маъқул аст, бардаро. Ки рулаш полукруг даст, нимтага даст рулаш. Салона бинед, чӣ хушрак аст, что прибораш аст. Баъд ин лошадиный силашам, лошадкаш 500 қариб мумкин бошад, плюс минус. Беҳад, бародарони ма, чи аст, ана спортивный вариант провардагем барои ин. Ручошам нигоҳ кунед, як тоқати БМВ пойга мекунам гуфтаги буд, ана хеле буд, болош панорамаш аст. Кожоша бинед, чӣ хушрак аст дизайнаш. 240 000 сом муомила дорад, бардаро, пробеги нол кати. Хайрдоро бошед, марҳамат. Багажаш, бардаро, ана багажаш нехе кушода мешааст, бардарҷон, нигоҳ кунед, бисёр кушода, кушода, маҳкам кун. Сиденьяш обогрев дорад, обдув дорад, бардаро, гарм хунук мекунад. Болош бена лидар дорад, бардаро, навороташ бисёр хушрак аст. Бо ин мошинои мегирифтагиҳо, бардаро, Ютуба даромда, бо поли обзороша тамошо мекунед, да, яке необычный, хушрак аст. Чӣ гуфтед? Ҳаст хайрдоро, бардаро, марҳамат кунед. Срочный фурӯхтан шад, 240 нархи беҳтарин аст. Растамошка, утилизация дорад, тамом, бардарҷонон, дига ҳечи надорад. Бай, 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 бай аст, бардарҷонои ман. Нигоҳ кунед, ана боз яте дигар электромобилча, номаш Нио будааст, бардаро, бале, Нио ном дорад. 2024 10 моҳ гуфтам, 2024 охираш бас, бародаро. Ана мошина аз сарҳад ҳай карда омадага, ягон 1000 километр, мумкин 2000 километр пробег дошта бошад. Ники, бародаро, дизайнаш бинед, чӣ хушрак аст мошинча, дискачошон бинед. Ана запас ход аш бошад агар 530 километр запас ход доштааст, бародарҷоно. Обогрев, обдув, ана бо чӣ дорад, сиденье ш массаж доштааст. Дига чӣ хушбу, балончо Мишлен кати, бародаро. Ахи боша, бинед, дизайнаш чӣ хушрак, бародарҷоно. Ман ин хеле электромобила оддӣ нест, бародаро. Аз ширкати Экокар. Салона тамошо кунед, болош лидар дорад. Ана дарош без рамка. Оҳо, салона чӣ хушрак аст. Болош полный шиша аст, бародарҷоно. Диде чӣ дизайнаш. Свет шам свет необычный. Бесключевой доступ, датчик слепых зон, бародаро. Ина ручкачаош, монитораш, кондиционерчош ях, салонаш хеле сурхи чиб аст. Ҷигарӣ мегӯянд. Селектораш бисёр махлуқ. Ина селектораш аст, бародаро. Камераи 360 градус ҳам дорад, бародаро. Дидед? Дизайнаш хеле необычный аст. Сиденье ш ҳам обогрев, ҳам вентиляция дорад. Баъд инҷа голосовое управление дорад. Нио, hello, hey, гап мезанем, бародар, гапта гӯш мекунем. Русификация надорад, русификация кунагар хеле нисо. Ой, не кушодара, кушо, кондиционерам, любой гапа гӯядагар, бародар, голосовой ассистент мегӯяд, чӣ мегӯяд? Полный ҳама гаптона мегирад. Канда гирифта мешуда бошад, на кӯдакчам бара. Чашмакоша бинед. Нархаш, бародарҷонои ман, 250 ҳазор сомон, муомилат дорад, бардаро. Варианти беҳтарин аст, бародарҷонои ман, харидоро. Марҳамат, мошинча боз муомилат дорад, арзон карда мешавад. Растаможка, утилизация дорад, тамом, бародарҷонои ман, бо гарантия ҳам дорад. Чор ВД, ду мотор аст мошинча. Бай, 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 бай асте. Бародарҷонои ман, шумо тамошо кунед, барои шумо чӣ ёфтам ман. О, ана ёфтед. Яки якта лайка зер кунед, бародар, дастгириятон чота сус шуда истодааст. Як та хеле лайка зер кунед, не сурхака. Ҷинг мезек зер мекунед, бародар, дилака тамом. Гӯш кунед, бародарҷоно, мошинчае ки бисёр мепурсед, Lexus RX 400 гибрид, бародаро. Соли 2008. Тонировка, ҳуҷҷатҳои солона, мошин Канада, варианти беҳтарин, нархи беҳтарин ба барои шумо розӣ кардагем. Бародарҷонои ман, успеть кунед. Ҳамин қад гапа гуфта метавонам, просто шумо успеть кунед. 135 ҳазор сомон нарх гуфта истода гирдам. Хай, мана медонед ку. Инҷа чахчах када, савдо када, савдо када, бародарҷонои ман, 125 ҳазор ба розӣ кардам. Бовар кунед, ҳамин ҳаракат мекунам, як сум арзон монам гуфта. Барои ҳамин, бародарои ман, ина нархи беҳтарин, касе гирад агар, боварӣ дорам, бурд мекунад. 2008, тонировка, ҳуҷҷатҳо солона, кондиционерош ях, нарх 125 ҳазор сомон, бародаро. Нархи беҳтарин, беҳтарин аст, бародарҷон. Ан салона тамошо мекунем. Салонаш ҳам бинед, салони сиёбу подсветка чош ҳам даст, бародарои. Ҳолати салончош хушрак аст, монитораш ҳам ҳаст, бародарҷонои ман. Диде чӣ хушрак аст, не ки баллонаш, баллонаш, бародаро, пешаш нормально, ақибаш хай мегардад. То ҳамин сезон, то вақти зимистону, бародаро, мегардад, баъд зим мезанед. Баллонаш пешош 80%, 75%, ақибош ягон 66% аст, 59% аст. Ана 2008 тоза, моҳи 04, мошини Канада, бародаро. Винкро заред, бинед, мумкин бирорад, мумкин як хел Канадо намебирорад. Ана сиденье лифт, память сиденье, инҷош, бародаро, защитный плёнка кашидаги, ҳамаша меканед, бародаро, полный ҳамаша канда хушрӯ мекунед. Кондиционероша гуфтем, бародаро, такрор мекунем, як хабар ин хушрӯ кор карда истодааст. Ана торпедош хушрӯ, салони сиёҳ, бародаро, обогрев сиденье дорад. Пробег аш бошад 170 ҳазор километр, мил не, бародарҷонои ман, километр. Километраш ҳам хеле мешавад ки ана аз мил, бардаро, хеле камтарак аст. Марҳамат, бардаро, варианти хуб, нархи беҳтарин кади, бо мониторчошам даст. Инҷо срочный фурӯхта мешавад, шумо просто успеть кунед. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман, арзанда аст ё не? Номерошам подарка 0095 подар. Айҷо омад яка худат, ай худи Фархор, айна бачакои Фархор, салом алайкум, подписчики гиромӣ, қадрдони мо аз худи Фархор омадиян. Нархи беҳтарин кади, мошини шаҳр, мошини шаҳр ба гаштаги доста, хай Фархор рафта омадем, асли ватан Фархор гуфта истодам. Бо мисол як хело, бардарҷоно, мошина мисол аз куҷо будани соҳибишо мегӯянд ки қишлоқ да гаштаги гуфта фикр мекунанд. Не, бардарҷоно, як хело бардарҷоно худашон мисол асли ватаншон онҷа мегӯянд ки мо фархориям. Салом кунем фархориям, мисол аз куҷое ки бошад. Барои ҳамин, марҳамат, бардарҷоно, варианти беҳтарин, бовар кунед, нархи чётко мондем, ҷошро бардорем, бардаро. Бо канали Ҳафта Дубай таҷи бошад, аз канали мо мошинаи арзон, дастрас, беҳтарин, беҳтарин мошинаи бардарҷоно пайдо мекунед. Марҳамат, бародарои ман, барои подписчик ои Ҳафта Дубай таҷи бозиятаи дигар варианти беҳтарин, Тойота Кемри се бо дикти Кемри 5 кати, бардарҷоно, нархи беҳтарин кати 125 ҳазор сомон. Бародарои ман, бачакҳои хуб ҳастанд, биёед боз аз наздик тамошо кунед, мумкин ягон майда арзон кунад. Аз 135 ҳазор, 125 ҳазор сомон ба имна мошина савдо карда розӣ кардан, бардар. Ҳозир ашба ана номерошам хушрак, чортану МК будааст, бардаро, номерошам подарка, бардаро. Мошинча хушрак аст, бад нест. Бо медонед, ята плюси калонаши, як ҳафта пеш тонировка, ҳуҷҷат ҳамаша гузарон мегирдиям, бардаро. Солона як соли пурра, бардарҷонои ман, роҳат карда ҳай карда мегардед. Чор диска, балончошам дар ҳолати хуб аст, бардаро. Кузовоша нигоҳ кунед, на сафед трёхкомпонент, Камри сеи Америкаи соли 2013 будааст. Ҳозир салона тамошо мекунем, бардаро. Марҳамат, боварӣ дорам, нархи беҳтарин аст, бардарҷоно, нархи қимат не. Ҳолати салон, салони сиёҳ, кожаный салон, салончош хушрак аст, бардаро. Сиденье лифт, VIN-код, бардаро, мезанед, мебинед, ана ҳамин VIN-код аш аст, бардарҷони. Мошин Канада аст, Канада ки бошад, зур аст мошин, километр мешавад. Ана сиденье лифт, кондитсионер кор мекунад, кондитсионер кор мекунад, кондитсионер кор мекунад 100%. Чизе пурсам, 100% гуфтестам. Ана монитор чоша бинед, бардаро, монитори Андроид. Торпедакош, салончош хушрак аст. 270 000 километр пробег дорад, мебинед, бардаро. Кожаный руль, мультируль, песок дорад, бардаро, старт-стоп ошомдасна. Хайрдаро, варианти беҳтарин, нархи беҳтарин. Просто шумо успеть кунед. Обогрев сиденье ошомдаст, бо комплектация ш дур аст, бардаро. Бай, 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 бай аст, бардарҷон. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат, варианти беҳтарин, успеть кунед. Ҳолаташ хушрак аст, махсус шуд, рости гап, бардарҷоно. 125 бо номеро шабинет, тонировка, ҳуҷҷатҳои ҳисобона хеле чид, ки бардаро бисёр мепурсед, Камри сеи панҷ кардаги. Ана ин вариант беҳтарин вариант аст. Биёед, аз наздик тамошо кунед. Бай, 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 бардарҷонои ман, марҳамат, 65 000 сомон, срочно. Бозата дигар Хундай Соната дар канали Авто Дубай ТЖ. Ин Хундаи мо, бардаро, соли 2010 будааст, бале, 2010 то моҳи январ ҳуҷҷат дорад, бардаро. Мотори 2.0, мотори, бардарои ман, газакӣ, танҳо газ кати мошин ҳаракат мекунад. Ана мошин мойка надорад, камтарак чиркинтар аст. На, нигоҳ кунед, дискош, балонош. Мошин, бардарҷонои ман, хеле чанг хоб доштааст, ки каме хеле мондан гиред, срочный пул дар кор, мойка намекунем, гуфтам ман. Барои ҳамин, бардарҷонон, 65 000 сомон. Харидоро бошед, марҳамат, яъне биёед, ябор аз наздик бинед кунед. Бад нест мошин, чашм бардаро, камтар нигоҳ карда накунем. Ҳолати салон, хориҷи салон, бардаро, куҷо мардаги бошад, сиденье ш ручной. Мошин Корея, 2010, навин кодаш. Кондитсионерша мепурсем, кор мекунад ё не. Монитори Андроид дорад, коробка и автомат дорад, торпедачош, бардаро, хушрак аст. Хайрдаро бошед, марҳамат кунед, срочный фурӯхта мешавад. Кондитсионераш, бардарҷонои ман, кор мекардааст, мегӯям, фреон аш камтар монда. Ҳеч хеле шудагааст, ки вақти ҳай карданда хунукиш соза, вақти истодагиш хунукиш суст аст, гуфта истодан. Хай, биёед, худатон проверка кунед, биред. 65 000 сом, бардарҷонои ман, бояд боз ягон майда савдо ҳам шавад, бардар, срочный фурӯхта нашавад. Чӣ хел аст, арзанда аст ё не? Фикротон ҳатман ҳастед. Лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай, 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 бай аст. Ташаккури зиёд ба